дар ноҳияи тоҷикобод даври аввали фестивали озмун садранги чакан байни ҷамъиятҳои ноҳия тибқи нақша чорабиниҳои бахши кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроия дар сатҳи баланд баргузор гардид. дар фестивал озмун либосҳои миллӣ ва ба бар намудани чакан, атласу адрас аз бахшҳои асосии ин чорабинии фарҳангӣ буда гулдухтарони ноҳия ва бонувони ҳунарманд фаъолона иштирок намуда маҳорату малакаи худро нишон доданд. баромадкунандагони чорабинӣ ҳадафи асосии баргузории фестивалро баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, қадру манзарати либоси миллӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзанидӯзиву гулдӯзӣ, инчунин муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ маънидод намуданд. бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти ҳукумати давлатии ноҳияи тоҷикобод бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон даври аввали фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан ки дар сатҳи ҷамъиятҳо ба нақша гирифтааст имрӯз айни ҳол дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умури рақами 1 ноҳияи тоҷикобод баргузор карда шуд. ҳадафи баргузорӣ намудани фестивали мазкур баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзандӯзию гулдӯзӣ, қарамадӯзӣ, атласу адрасбофӣ ва дигар намудҳои чеварӣ роҳандозӣ карда шудааст. дар фестивал барномаи фарҳангии фароғатӣ бо суруду тарона ва рақсҳои дилнишин дар иҷрои ҳунармандон ки ҳар яке ифодагари санъату ҳунари волои тоҷикон ва нишонаи завқи баланди зебопарастии миллати тоҷик буд, пешкаши иштирокчиён гардонида шуд.